бачаҳо, мавзӯи дарси имрӯзаи мо навиштани қисса дар бораи падар аст. ҳар кас як қисса менависад дар бораи падари худ. кист ӯ? чӣ кор мекунад? барои чӣ шумо бо ӯ ифтихор мекунед? фаҳмо? падари ман устод, падари ман ронанда, падари ман муаллим. офарин, биёед менависем. марҳамат. навишта шудед? бале. кӣ мехонад? қане қосимҷон? хон. падари ман милиса аст. ман ӯро на ҳамеша мебинам. вақте бедор шавам, ӯ аллакай рафта аст. вақте шаб мешавад, баъзан ӯ ҳоло ҳам наомада аст. вақте хурдтар будам, хафа мешудам. фикр мекардам, ки падарам танҳо дигаронро дӯст медорад. вале ҳоло мефаҳмам, вақте ӯ аз хона мебарояд, ӯ барои ҳимояи дигар кӯдакон меравад, барои он ки ҳеҷ кас тарс надошта бошад. вақте борон меборад, ман медонам, ки ӯ дар кӯча аст. вақте шамол мевазад, ман мешунавам, ки гӯё садояш аз дур меояд. ман наздик ҳастам, писарам. ӯ мегӯяд, қаҳрамон будан лозим нест, танҳо рост бош, рост зиндагӣ кун. ман бо падарам ифтихор мекунам. ӯ ором аст, вале қавӣ. ӯ ба мардум кӯмак мекунад, то ки шаҳр орому осуда бошад. вақте калон шавам, мехоҳам мисли ӯ бошам. на барои либос, балки барои оромии одамон. офарин бача. салом бачаам. дада, дарсо тамом? офарин, чӣ гузаштааст? тамом, берем. имрӯз дар бораи шумо навиштам. дар бораи ман? бале, дар бораи кори шумо ва чаро ба шумо ифтихор мекунам. баъд муаллима чӣ гуфт? 10 бал монд муаллима. офарин бачаам, ту хел бачаи донбахшидаям. ҳар вақте ки шаҳр ором аст, ман медонам падарам дар ҷои кор аст ва то даме ки ӯ посбонӣ мекунад, мо ҳама оромем.